дар саҳифаи иҷтимоии канали YouTube наварҳои таҳқиромезеро дидам, ки бар зидди давлату миллати мо мебошад. аз тарафи канали Минбари Муҳоҷир, ки ба Муҳаммадбиқори Садриддин тааллуқ дорад, дидам ва чунин гуфтанӣ ҳастанд, ки имрӯз дар давлати мо ягон хел баҳсу мунозираҳо нест, ҳама тинҷиву амонӣ аст. Ва ба шумо чунин гуфтанӣ Муҳаммадбиқори Садриддин бисёр ҳам гапҳои нохалаф, ноҷоз задастед. ҳама ин гапҳои ту дурӯғ мебошанд. Мо ягон хел миллатгароӣ, ягон хел гапи дурӯғ, ягон чиз нест. ҳама оромӣ аст. ва ту бошад аз хоҷагони саркардаи хориҷии худ, ки мақсад тара пул додистиянд, тара финансировать кардистанд, ки гапҳои дурӯғ бизанӣ, амвол тара пиштибонӣ кардистиянд. имрӯз бихай биёӣ дар Тоҷикистони мо бихай биё, ҳама тинҷа, ҳама оромия, ҳама сулҳ аст. Ягон хел гапи дурӯғ, ягон хел гапи ноҷой, ягон кори ноҷой, ягон чиз дурӯғ нест. Хай биёӣ на ватана бин якбор, ватани азизи моро, Тоҷикистони азизи моро бин, ки чӣ хел хуб аст, чӣ хел оромӣ аст. Ва ба ҳар хел гапҳои дурӯғ, ба ҳар хел гапҳои таҳқиромез бар зидди давлати миллати мо гап назан.